Истарафшан яке аз қадимтарин шаҳрҳо на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар Осиёи марказӣ ба ҳисоб меравад. Он дар ҳудуди вилояти Суғд ҷойгир аст. дар ин шаҳри бостонӣ зиёда аз 65 000 аҳолӣ зиндагӣ мекунанд. шаҳрвандон дар ин ҷо ба маркази ёрии ҳуқуқӣ асосан барои ҳалли масъалаҳои марбут ба ҳуқуқи оилавӣ, ситонидани алимент, ҷойгиркунӣ дар хонаҳои истиқоматӣ ва дигар масъалаҳои ҳуқуқӣ муроҷиат мекунанд. дар маркази ёрии ҳуқуқӣ шаҳри Саравшан шаҳрвандон вобаста ба масъалаҳои оилавӣ оид ба рӯёндани алимент маскун намудан ба манзили истиқоматӣ, эътирофи аъзои оилаи молик, муқаррар намудани алимент барои кӯдакони ноболиғ, эътирофи ҳуқуқи моликият ба сохтмонҳои манзили истиқоматӣ, умуман доир ба ҳолатҳое ки дар муносибатҳои ҷамъиятӣ имрӯз ба миён омадааст муроҷиат мекунанд ва аз тарафи ман ҳуқуқшиноси ҳамин марказ дар шаҳри Саравшан машваратҳои ҳуқуқии ройгон ба шаҳрвандон расонида шуда истодааст. барои гирифтани ҳамин шаҳодатномаи таваллуд хеле азоб киштем. маҷбур шудем сони бо пеши ҳуқуқшинос ани адлияба Юнус Латифзода рафтем. ҳамино барои ёрдам дода моҳон ба ҳамин ёрдамои ҳуқуқӣ дода мана худо бишукр моҳон ҳозир соҳиби вай шаҳодатномаи таваллуд шудем барои кӯдак. духтарам инвалиди дуюм группа. Шарипова Марҷона ба сокини шаҳри Хуҷанд Зиёдулло ном шахс бо никоҳи мусулмонӣ оиладор шудааст ва аз никоҳашон соҳиби як кӯдакча шудааст ва онро Юсуф номгузорӣ карданд ки кӯдаки мазкур баъд аз таваллуди кӯдак ногаҳон шавҳараш вафот кард ва онҳо ахди никоҳи давлатӣ набастанд ва кӯдак барои графаи шаҳодатномаи таваллуда ҳамчун падар ҳамун Зиёдулло яъне падари кӯдак сабт карда нашудааст ва кӯдак соҳиби шаҳодатномаи таваллуд нашудааст ва аз тарафи бюрои давлатӣ яъне аз тарафи ман ҳамчун ҳуқуқшинос ба ном бурда ариза дар бораи муқаррар кардани падарӣ дар асоси ҳалномаи суди шаҳри Саравшан тартиб дода шуд ва он ариза ба шӯъбаи саҳши шаҳри Саравшан пешниҳод гардид. баъд аз пешниҳод шудан аз тарафи роҳбарияти ин бахш ба Шарипова Марҷона яъне шаҳодатномаи таваллуди кӯдакаш Саидзода Юсуф Зиёдулло бо чунин сабт таъмин карда шуд ва аз ҳолати мазкур Шарипова бисёр хурсанд гардид.